Ман як савол доштам. Мо ҳамакаса оилавӣ, яъне барномаҳои шуморо гӯш мекунем. Шумо бисёр такрор мекунед, Аллоҳ таоло, Аллоҳ таоло мегӯянд. Баъд фарзандонам савол медиҳанд, ки оча, чаро Аллоҳ таоло мегӯянд? Таоло чӣ бошад? Гуфтем, хайр, худашро пурсем. Бисмиллаҳир Роҳманир Роҳим. Алҳамду лиллаҳи роббил оламин, вассалоту вассаламу ало ашрафил анбиёи вал мурсалин, набийина Муҳаммад ва ало олиҳи ва асҳобиҳи ва атбоиҳи аҷмаин. Аммо баъд, бузургтарин номи Аллоҳ таоло ва номи исми ҷалолат ин Аллоҳ аст ва ҳама номҳо ба ин ном изофа карда мешавад. Масалан, дар ҳадисе, ки имоми Бухорӣ ва Муслим ривоят карданд, Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд, ки инна лиллаҳи тисъатан ва тисъина исман, Аллоҳ таоло 99 ном дорад. Аллоҳ 99 ном дорад. Яъне дигар номҳоро ба номи Аллоҳ нисбат додам. Аллоҳ ин яке аз бузургтарин ва шарифтарин ва исми ҷалолат, машҳуртарин номи Аллоҳ таоло аст. Аммо калимаи таоло ин сифат аст. Таоло аз калимаи олӣ гирифта шуда. Аллоҳ таоло олӣ ҳаст, олӣ мақом, олӣ мартаба, дар ҳама, аз ҳама ҷиҳат олӣ ҳаст. Ҷалла ҷалолуҳу ва тақаддасат асмаъуҳ. Ва номи Аллоҳ таолоро фақат Аллоҳи холидан камтар, яъне беодобӣ ҳаст. Мо чӣ хеле ки номи Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалламро намегирем, Муҳаммади холӣ намегӯем саллаллоҳу алайҳи васаллам, балки ҳатто ҳамсарони Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ҳатто духтаронашон ё Расулаллоҳ гуфта хитоб карданд. Эй Муҳаммад гуфта фақат одами бодиянишин, саҳронишин, шахсияте ки аз маданият дур, инҳо эй Муҳаммад мегуфтанд. Аммо дигарҳо ё Расулаллоҳ. Ин аз рӯи одоб аст, ки номи як шахси бузургро нагирифтан. Ва ҳатто Аллоҳ таоло ҳам Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалламро я айюҳар расулу баллиғ ма унзила илайка мин роббик, эй расул, ё дар ҷои дигар Аллоҳ таоло мегӯяд, ки я айюҳан набийю, эй пайғамбар, нидои каромат, яъне бо эҳтиром Аллоҳ таоло пайғамбарро нидо мекунад. Яъне Пайғамбар алайҳиссалоту вассалом махлуқ ҳастанд, лекин мо номи Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалламро ба забон намегирем, магарам бо васфашон, ки дар Қуръон омадааст, бо васфи рисолат ё пайғамбарӣ, ё Расулаллоҳ ё ки Расули Аллоҳ, пайғамбари Аллоҳ мегӯем. Аммо Аллоҳ таоло аз рӯи одоб аст, ки Аллоҳ таоло, Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло, Аллоҳу ҷалла ва ала, Аллоҳ азза ва ҷал гуфтанд дар кор. Яъне номи Аллоҳ таолоро бидуни сано ба Аллоҳ таоло бояд нагирифт. Таоло яъне Аллоҳе ки олимақом ҳаст, олимартаба ҳаст, аз тамоми ҷиҳат олӣ ҳаст, ҷалла ҷалолуҳу ва тақаддасат асмаъуҳ, ба ҳамин маъно. Яъне фақат Аллоҳи танҳо гуфтан дар кор не, бародарон, Аллоҳ таоло гуфтан дар кор, ё ин ки Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло дарозтар, Аллоҳу азза ва ҷал, Аллоҳ ҷалла ва азз, ҳамаш ҷоиз аст. Бале.